дар паёми роҳнамои пешвои муаззами миллат ба маҷлиси олии кишвар таъкид гардид ки ташаккул додани маърифати молиявии шаҳрвандон ва баландбардоштани фарҳанги андозпорӣ яке аз омилҳои асосии татбиқи самараноки сиёсати андози бюджет аз ҷумла дар масъалаи гузариш ба низоми пардохтҳои ғайринақдӣ барои ноил шудан ба устувории молиявии давлат ва рушди иқтисодӣ нақши муҳим дорад. дар ин робита ба кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва идораҳои дахлдор муаззаф гардиданд ки барои баландбардоштани сатҳи маърифати молиявӣ ва фарҳангии андозпории шаҳрвандон чораҳои судмандро амалӣ созанд. бо мақсади амалӣ намудани дастури ҳидоятҳои президенти мамлакат кумитаи андоз дар самти истифодаи технологияҳои муосири иттилоотӣ чораҳои заруриро роҳандозӣ намуда истодаанд. дар семинари омӯзишӣ қайд гардид ки таи солҳои охир дар доираи барномаҳо ва консепсияҳои қабулнамудаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷумла барномаи рушди маъмурикунонии андоз барои солҳои 2020-2025 ва консепсияи иқтисоди рақамӣ дар тоҷикистон ҷиҳати беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасониҳои давлатӣ дар шакли электронӣ ва барои дар амал татбиқ намудани технологияи муосири иттилоотӣ тадбирҳои заруриро амалӣ менамоянд. дар кори семинар мутахассисони соҳа зимни баромади хеш иброз доштанд ки барои сарфа намудани вақт ва кам кардани хараҷоти шаҳрвандону андозпорандагон ва беҳтарсозии муносибатҳои андозӣ рақамикунонӣ иҷрои ӯҳдадориҳои андозӣ бо роҳи давра ба давра таҳия намудани барномаҳои компютерӣ ва дар ин замина беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасониҳои электронӣ ба андозпорандагон дар кумитаи андоз 45 адад модулҳои барномавӣ роҳандозӣ карда шудааст. ёдрас гардид ки шаҳрвандон ва андозпорандагон имкон доранд ки тавассути модулҳои барномаи компютерии системаи иттилоотии андоз аз хизматрасониҳои электронӣ аз ҷумла ҳуҷраи шахсии андозпоранда, андози ман, пешниҳоди ҳуҷҷатҳо барои ба қайдгирии давлатӣ дар шакли электронӣ таҳия ва пешниҳод намудани эъломияҳои андоз, пардохти андозҳо ба таври ғайринақдӣ, кушодани суратҳисоби бонкӣ дар шакли онлайн, қатъи фаъолияти соҳибкории инфиродӣ, дастрас намудани рақами мушаххаси андозпоранда истифода баранд. гурӯҳи кории кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба шаҳрвандон ва андозпорандагон моҳияти амалӣ намудани барномаҳо ба тариқи назариявию амалӣ ба иштирокчиёни семинар омӯзонида шуд. дар охири семинар иштироккунандагон бо суолу дархостҳо оиди споридани андози замин ва амвол аз шахсони воқеӣ, тартиби андозбандии кооперативҳои тиҷоратӣ ва дигар масъалаҳои мубрами соҳаи андоз ба мутахассисони соҳа муроҷиат намуда посухҳои саҳеҳу амиқ гирифтанд. холимруди ниёзӣ, Фирӯзуи Ҳусейн, Намозали Эргаш барои барномаи ахбор аз ноҳияи Вахш.